меъморӣ касбест ки ҳамеша ба эҷод сару кор дорад. меъморон дар фазои эҷодӣ пайваста талош меварзанд ки лоиҳаҳои хуштарҳу замонавиро омода намоянд. барои ташаккулу пойдории зисту зиндагии мардум нақши меъморон сохтмончиён басо бузург аст. салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони соҳаи меъморию шаҳрсозӣ. имрӯз барои иштирок дар барномаи меъмор ба студияи телевизиони Тоҷикистон даъват шуданд устодони донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ва як қатор донишҷӯёни факултаи сохтмон ва меъмории донишгоҳи мазкур. дар навбати аввал хуш омадед. имрӯз дар барнома атрофи таълиму тадрис, вазъи соҳа, ҳамоҳангсозии илм бо истеҳсолот ва дигар масъалаҳои ба соҳа наздик ҳарф хоҳем зад. чӣ гуна медонем, факултаи сохтмон ва меъморӣ яке аз факултаҳои дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки бевосита ба омода кардани кадрҳои баландихтисос дар соҳаи меъморию шаҳрсозӣ фаъолият дорад. соли нави таҳсил шурӯъ шуд. фаъолияти имсолаи факултаи сохтмон ва меъморӣ бо чӣ навигариҳо ва чӣ тасмимҳои тоза шурӯъ гардид? имрӯз мо устодон барномаҳои таълимиро ба чунин ташкил кардем ки аз дастовардҳои илмию техникӣ дар соҳаи меъморӣ шаҳрсозӣ ба донишҷӯён дарс гӯем. равии кори асосии таълимӣ ба ҳамин вобаста карда шудааст. азбаски Тоҷикистон давлати кӯҳӣ аст ва кӯҳистон аст, яке аз умдаҳои асосии шаҳрсозӣ меъморӣ ин дар оянда дуруст ба роҳ мондани лоиҳакашӣ ва тайёр кардани шогирдон ки аз шароити маҳал бохабар бошанд ва масъалаҳои умдаи шаҳрсозӣ ва меъморие ки дар соҳаи имрӯзаи бинокори ободии мамлакат зарур аст, мо пеш гузоштем. дар барномаҳо ҳамаи асосҳои иқлиму табиат, анъанаҳои пешқадами миллӣ, дастовардҳои нави техникаю технологӣ дар соҳаи ҳам шаҳрсозӣ, ҳам меъморӣ имрӯз дар ҳамаи барномаҳои устозон пешгузошта шудааст. дар шӯрои факулта ин масъала ҳаллу фасли худаша ёфтагӣ ва имрӯз мо омода ҳастем ки ба шогирдон аз навовариҳо, дастовардҳои ҷаҳонӣ гӯшрас кунем ва шогирдон тайёр бошанд ки масъалаҳое ки дар назди лоиҳакашҳо, меъморон имрӯз ҳаст, ҳаллу фасли онро ёбанд. то кадом андоза барномаҳои таълимӣ дар факултаи сохтмон ва меъморӣ ба замони имрӯза ҷавобгӯ ҳастанд? тамоми он барномаҳое ки дар соҳаи меъморӣ, ман фақат аз соҳаи меъморӣ шояд сухан мекунам, омода карда истодаем ва имсол дар соли хониши нав 2023 ва 2024 омода кардем. дар доираи барномаҳои омода гардидаи кӯҳан ва навсозӣ дар ворид намудани навсозӣ дар барномаҳои имсола, махсусан дар силабусҳо дида мешавад. яъне ки охири моҳи август ҳар як кафедрае ки дар худи факултаи сохтмон меъморӣ ҳаст, мо устодон ҷалб шудем. соли таҳсили 5 сола доранд меъморон, барои он ки ҳамон программаи меъморӣ, ҳамон барномаи меъморие ки бояд хонда шавад, мо ба донишҷӯён дием, дар 4 сол пурра дода намешавад. соли аввал аз ҳамон хати меъморӣ сар карда бо шикаста пораҳои меъморӣ, соли дуюм иншоотҳои хурд ба монанди дуконҳо, соли сеюм баъд ин меъморони мо бинои истиқоматии паст ошёна, кам ошёна ва бинои мактабу боғча ва солҳои чорум аллакай ба лоиҳабандии маҳалла дар шаҳр, дар як гӯшаҳои шаҳр сохтани деҳа ва баъдан дар соли 5 мо боварӣ дорем ки донишҷӯёни мо шаҳр месозанд
ва аллакай кори дипломии худро дар семестри якум сар карда, семестри дуюм ба охир мерасонад. дар инҷа донишҷӯёни азиз нишастанд. хуб, хоҳиш мекардам вобаста ба ҳамин масъала рӯшанӣ меандохтед. яъне он чизе ки шумо фикр мекардед, яъне ки замоне хонандаи мактаб будед ва дар дил орзуи онро доштед ки шумо пагоҳ ба донишгоҳ равед ва дар ҳамин зинаи донишҷӯӣ аз рӯи соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ яъне омӯзед, дониш гиред, соҳиби диплом шавед. Он чизе ки тасаввур мекардед, онро дар донишгоҳ ёфтед ва вобаста ба шароит, вобаста ба таълиму тадрис дар факултаи сохтмон ва меъморӣ назари шумо? Қоризода Миролӣ Мирҳайдар, донишҷӯи курси якуми магистратураи Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Сайфиддин Осимӣ. Соли равон мо донишгоҳи мазкурро бо дипломи аъло хатм намудем. Чӣ гуна ки шумо гуфтед, дар овони даврони мактабӣ мо орзуи таҳсил кардан дар ин муассисаи бузург боргоҳи илму маърифатро доштем. Пас аз дохил шудан чизҳое ки мехостем мо аз ин муассиса ба худ гирифтем. Дар тӯли 4 соли таҳсил дар донишгоҳ мо ҳамаи он сабақҳое ки бояд ба худ гирифтем ва дар оянда низ кӯшиш мекунем ки баҳри пешрафти ватани азизамон, баҳри омодонии созии пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе саҳми назарраси худро гузорем. Низомии Ганҷавӣ гуфтааст: илмат ба амал чӯёр гардад, қадри ту яке ҳазор гардад. хуб, ҳадаф аз гуфтани ин шоҳбайт дар он аст ки албатта сухани бузургон дар бораи он меравад ки илме ки дар амал истифода мешавад, яъне пайвастани назария бо амалия. хуб, марҳамат, робитаи илм бо амалия. саршавии соли хониш барномаҳои нави равиши хониш таҳия гардидам ва ҳозир амалӣ шуда истодам ва ғайр аз дигар программаҳое ки бо ҷалби мисол вобаста ба ҳар як курсе ки барои донишмандон вобаста аст иҷрои корҳо рафта истодааст. таклиф пешниҳод кард ки корҳои амалӣ зиёд шад. ҳақиқатан як чизи дуруст аст ки вай хусусан ҳамин донишҷӯ лоиҳа мекашад. мисол мактабе гирем, худаш рафтам мактаби дидагӣ не, мисол барои ҳамин мо ҳамин хел дар кафедра ба ҳамин хел хулоса омудем ки ҳамин корро ҷорӣ кунем. на фақат мактаб, мисол хонаи истиқоматӣ ё дигар биноҳорам ҳамин рафта дар амал бинанд, дигар вай фаҳмиши ҳамон хонанда зиёд мешавад. хусусан дар таҷрибаи кори худам ҳамин хел шуд ки ба студентҳо солҳои гузашта вай буд таваққуфгоҳ додагӣ будем ва дар ҳамин шаҳр куҷо ба таваққуфгоҳ ҳаст намедонистам. маҷбур шудем худам гирифта дар нақлиёт гирифта ҳам таваққуфгоҳи чораҷӣ дар кӯчаи Исмоили Соҳонӣ аст. ҳамонҷо рафта фаромадем, ҳамонҷа дар зада бо баромадем, аллакай фаҳмиши виё дигар шуд. зарбулмасале дорем ки бефоида нагуфтанд бузургон, мегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан. солҳои 80 донишҷӯи курси болоӣ синфхона дар пажӯҳишгоҳи лоиҳакашӣ доштанд. онҳо дар амал рафта лоиҳаҳои амалие ки шинос мешуданд, дар он ҷо дарсам мегузаштанд. ҳозир мо ҳамин корро зинда кардем. пажӯҳишгоҳҳои калони шаҳри Душанбе розигӣ доданд. дар ҳар якте онҳо 1-2 синфхона ташкил кардаги курсҳои болои оянда дар он ҷо рафта ба лоиҳакашӣ машғул мешаванд. аз он ҷумла лоиҳакашҳое ки бевосита ба кори амалӣ машғул ҳастанд, онҳо ҳам дар тарбия тайёр кардани кадрҳо иштирок мекунанд. ин як раванди нав аст. ва дигар ин ки мо донишҷӯҳо ба сабақ метим он равия кате ки меъёрҳои навтарини имрӯза кате корбастӣ лоиҳа кунанд. чунки меъёр ин асос, ускуна ва ташкили лоиҳабандӣ аст. дар амал мо ба воситаи системаи Google Waze ҳозир курси 4 ва 5 ман ин чизро ҷорӣ кардаги устоз ин корҳои пеш бурда истоданд. замини амиқ, маҳалли амиқ, ҷои аниқ гирифта дар релефи шароити ҷумҳурӣ лоиҳабандӣ мекунанд ки ин лоиҳакаширо ба ҳаёти заминӣ наздик мекунад. як дуюм, аллакай донишҷӯ меомӯзад ки геология ҳамун замин чист, сатҳи замин чист, чӣ корҳое ба инобат гиранд. ин навоварӣ ба донишҷӯҳо хеле писанд омад ва бачаҳо
با واسطه گوگل ویس کارکره خودشون نقشه گرفته کارکر ایستادن کورسی 4 و 5 با این البته یک پیشروی است. علاقه همین سال 2023 با توجه شما میرسونیم که بین دانشگاه تکنیکی تاجیکستان و کمیته معماری و ساختمانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شرطنامه برای همکاری یکجایه و جدا کردن صنفخانه‌های علاهده در پژوهشگاه‌ها بسته شده است و باوری داریم که در این جاده هم پژوهشگاه‌های شهرآفر و سنیاسپ و ساختمان و معماری دوشنبه شهرساز لایحه‌کش و یک چند تا یکی هستند آنها علاقه تئوری خود را دیدند. معماران ساختمانچیان را پیوندگری اثرهای و نسل‌ها میگویند. البته کاری که معماران و ساختمانچیان میکنند برای 100 ساله‌ها میتوانند به مردم خدمت رسانند و البته خدمت این قشر جامعه هیچ وقت از چشم مردم دور نمیماند. وابسته به موقع معمار، وابسته به کسب معماری در زمان امروز در بازار مهنت سخن گفته باشیم. آنهایی که کواتا و بودجه میخوانند حتمی در آخری سال و یا به مجلس علاهده میشوند و یا به راه خط موفق میشوند و متاسفانه آن دانشجویانی که شرطنامه‌ای میخوانند و یا جای کار خودشان مییابند که کوششی خودی دانشجو هم ختم کننده هم لازم است که تجربه آموزی ها سر میشد. کورس 1 2 3 4 کورس 5 هم تجربه آموزی داریم. یک ماه این معنی اون ندارد که فقط تجربه را آموزد و یک اونجا گرفته برود. یعنی که تجربه را آموختی دیدی که کدام پژوهشگاه کدام رویه به خودت لازم می شود معقول می شود یا بنا ای علاهده لایحه میبندی یا اینکه به نقشه گنرالی وابسته میشوی یا که به نقشه های مفصلی محل یا جایگیرانی محل یا اینکه با دیگر بسیار ساحه‌های معماری کشودن که خودشون علاقه باید انتخاب کنند و با این پژوهشگاه ها باید به کار روند. یعنی معمار هم باید دیدی موثر داشته باشد، باید ملکه بلند داشته باشد، مهارت داشته باشد و با خبر از فرهنگ، تمدن و تاریخ باشد. خب در برابر این چی دیگر طلبات های است که باید یک معمار آن رو داشته باشد؟ من حسین حسنت‌الله دانشجوی کورسی 4 فاکولته ساختمان و معماری دانشگاه تکنیکی آسیمی در عصر 21 خیلی که عصر کامپیوتر تکنیک هست هر یک انسان باید که کوشش کند تا اینکه با همین برنامه‌های نو خیلی که ما معمار هستیم حاضر ما میتوانیم با برنامه‌های نو از جمله 3ds Max AutoCAD با این برنامه‌ها خوب شناس شویم. وقتی ما این برنامه‌ها را خوب از خود میکنیم هم قدم زمان خواهیم شد و در آینده میتوانیم چنانه که حاضر در جمهوری ما اداره‌های معماری زیاد شده ایستادند ما میتوانیم جایهای کاری خوب را به دست آوریم. آموختن زبان‌های خارجی برای استفاده برنامه‌های کامپیوتری حتمی میباشد یا نه؟ بله حتمی میباشد. از جمله زبان روسی، انگلیسی حتمی میباشد. من بزرگزاده بختیار دانشجوی کورس 3 دانشگاه تکنیک تاجیکستان. من در این موضوع گفتنی هستم که شاید شخصان زیاد دانشگاه را ختم کنند و صاحب کار نشوند ولی آنهایی که صاحب کسب میشوند و صاحب جای کار میشوند قطعا از میان شخصانی که تحصیل کردن انتخاب کرده میشوند. و همین خاطر ما کوشش میکنیم و که خوب تحصیل کنیم و در آینده در پیشروی کشور و شهر عزیز ما سهمگذار باشیم. در مرحله جهانی معمار همچون صاحب کسب دوم بعد از طبیب حساب می شود. یعنی تمام دولت های جهان تمام مملکت های روی زمین دستنگری معمار هستند. هر یک انشاءات، هر یک بنا، هر یک آبادی، خرمی، زیبایی، طراحی از دست معمار وجود میاد. برای این صاحب کسب بودن این اساسی اصل واقع است. من مثال میبرم کورس 3 علاقه بسیار بچه ها جای کار یافتند. چه به اون کارخانه هایی که لایحه بندی میکنند
лоякашӣ мекунанд ба меъмор муҳтоҷ ҳастанд аз ҳисоби донишҷӯҳо гирифтанд. Курси 4-5 ҳатмӣ қариб ними зиёди бачаҳо ҷои кор аллакай доранд. онҳо нони худро ёфта мехӯранд. бисёриҳо андеша доранд ки маблағи масалан ночиз барои меъмор ҳаст. Не, ин вобаста аз лоиҳа аст. дохили шогирдои мо ба ин хел соҳибкасба нестанд. ҳастанд аллакай лоиҳаи мана масалан муфассали шаҳри душанбе мо дар шӯрои шаҳрсозӣ устозкати иштирок дорем. мебинем ки ҳама шогирдои мо лоиҳа пешкашӣ мекунанд. аллакай курси 4-5 дар лоиҳакашӣ нақшагирӣ донистани ҳамаи равияҳои санъати меъморӣ ва аз асбобҳои имрӯзаи нақшакашӣ лоиҳакашӣ яъне компютерҳои замонавӣ барномаҳои замонавӣ соҳиб будан ин асоси такмил додани касб аст. ва дигараш ин ки забони хориҷа шумо дуруст қайд кардед. забонҳои хориҷаи донистан яъне барои соҳибкасб шудан аз маърифату маълумоти ҷаҳонӣ бохабар шудан, яъне ҳамқадами мутахассиси ҷаҳонӣ шудан инҷа бисёр муҳим аст. воқеан касбӣ будан дар ҳама соҳа асоси пешрафт аст. хуб чӣ хушоянд аст ки мо дар байни писарон гулдухтаронро мебинем ки дар як соҳаи бисёр нозук ва дар баробар ин душворро интихоб карданд. хуб гулдухтарони азиз, бигӯед ки чӣ гуна интихоби ин касб кардед? хуб чӣ нақшаҳо буд? шуморо кӣ водор кард ва чӣ ҳадафҳо доред дар оянда? марҳамат. ман Гулнигори Абдураҳим, донишҷӯи бахши сеюми факултаи сохтмон ва меъмории донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар ихтисоси лоиҳакашӣ, бино ва иншоот таҳсил карда истодам. сабаби интихоб кардани ман ин донишгоҳро дар он буд ки аз хурдии шавқи беандоза ба илмҳои дақиқ доштам, аз ҷумла математика, физика, геометрия ва боз бештар шавқ ба рассомӣ ва нақшакашӣ доштам. ва боз сабаби дигараш он буд ки инро ман ҳамчун касби падарӣ интихоб кардам, чунки падарам низ то ҳол ҳамчун муҳандис сохтмончӣ дар амин Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд ва ман онҳоро дида амин бисёр шавқам омад ки дар ҳамин соҳа таҳсил карда дар оянда кору фаъолият кунам. даватқадам ва муҷобин ҳастам. донишҷӯи курси 3 донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ. сабаби интихоб намудани касб ва дохил шудан ба донишгоҳи техникӣ дар он аст ки ман ҳам аз хурдӣ ба ин соҳаи ба илм ба фанҳои дақиқ шавқу ҳавасам бисёр буд ва мо ҳам аз оиламон дар ин соҳа кор мекунанд. амин соҳаи сохтмон ва меъморӣ соҳае мебошад ки дар ҳамаи давлатҳо ба соҳаи ҳам иқтисодӣ ҳам фарҳангӣ ба ҳамаи соҳаҳои давлат саҳми худро мегузорад. биноҳои боҳашамат, биноҳои ҷолиб метавонанд таҷассумгари фарҳанг, тамаддуни ҳамун давлат, ҳамун миллат шаванд. ин чизи асосӣ дар ҳар як давлат ҳаст. пеш аз ягон кора пеш бурдану навоварӣ андохтан ва ҳамқадам шудан ба чизҳои нав, технологияи нав, мо бояд аввал аз техникаи технология ва корҳои олимон ва муҳаққиқони пеш бохабар шавем. бо боварии комил гуфта метавонам ки дар донишгоҳи мо лоиҳаҳое таҳия шуда истодаанд ки дар оянда хизмат хоҳанд кард. омӯхтани касб ва аз худ кардани нозукиҳо метавонад барои пешрафти соҳа хеле саҳмгузор бошад. таваҷҷӯҳи бештари довталабон яъне ба кадом ихтисос зиёдтар аст? оё дигар ихтисосҳое ки дар инҷа вуҷуд доранд, ҳамаи онҳо бо донишҷӯ таъмин мешаванд? ихтисоси меъморӣ, шаҳрсозӣ, дизайни муҳити меъморӣ хеле серталаб ҳастанд. дар ихтисосҳои мана соҳаи шаҳрвандӣ, сохтмони шаҳрвандӣ, ихтисоси лоиҳакашӣ, инҳо ҳам дар донишгоҳ талабот зиёд аст. обтаминкунӣ, обкоррезӣ, бо ҳамин хел ихтисос ҳам дорем факултет ба соҳаи гармидиҳӣ ва таъминоти бодҳо дар дохили иншоотҳо, ҳавотозакунӣ. ин чизҳо каму беш коста шудан, лекин ман гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз бе ин соҳаҳо
пешравӣ ҳам шаҳрҳо сохтмону бинокори шаҳрҳо пешравӣ бино сохтмони иншоотҳои замонавӣ хусусан биноҳои истеҳсолӣ намешавад. ин соҳаҳоям вале мардум нағз нафаҳмиданд, хеле серталаб ҳастанд. дар миқёси ҷомеаи ҷаҳони пешқадам инҳо роли муҳими худро бозӣ мекунанд. меъмор шаҳрсоз яке аз мавқеи муҳимро иҷро мекунад, чунки сармеъмори шаҳр, ноҳия, вилоят идоракунандаи ҳамаи равандҳои сохтмон, иҷрокунандаи ободӣ, хуррамгардонии маҳал, бозсозии маҳал, навсозии маҳал ва симои замонавӣ ташкил кардани маҳалҳо хеле муҳим аст. ҳозир навбати тараққиёти деҳот ҳам омадааст. 3800 та деҳо дорем мо. ҳар як деҳа бояд нақшаи генералӣ дошта бошад. ҳар як деҳа бояд сохтмони худаша ба тартиб ба низом дарорад, ободӣ кунад, кӯчаҳои зебо, гулгаштҳои зебо, биноҳои замонавӣ дошта бошад ва мардум ба он таваҷҷӯҳи зиёде ҳам доранд. аз ин лиҳоз ман фикр андеша дорам. оидин масъала чандин бор ҳам гуфта будам, дар тайёр кардани кадрҳо як раванди нави дигар меъмор шаҳрсоз хеле муҳим аст. дар ин ҷода мо барномаҳои таълимии худро такмил додан омадар кор, чунки дарсҳои фанҳои масалан шаҳрсозӣ, тарҳрезии ноҳиявӣ, нақшаи генералӣ, анҳамин чизҳо соатҳо камтар ҳастанд. мо умедвор ҳастем ки оянда мана ин барномаҳои навро пешниҳод кардем ва ин дарсҳо ваи худашона ҷои худашона меёбанд дар барномаҳои таълимӣ ва албатта меъмори оянда аз ҷиҳати дониш дар ин соҳа мукаммал мешавад ва дар идоракунии шаҳрҳо, бинокории шаҳрҳо, ободонии шаҳрҳо иштагузор мешавад. шоҳбайти хеле бомаънӣ аст ки меган сурататро чӣ кунам гар ту надорӣ сирате, кас ба як ҷав нахарад сурати бемаъниро. яъне агар бино зебо бошад, зоҳири зебо дошта бошад, дар он мушкилиҳои системаи обу корезӣ, ҳаво тозакунӣ ки яке аз чизҳои муҳим барои биноҳо, барои фаъол шудан, барои хизматрасонӣ ба мардум дар кор ҳастанд. агар инҳо набошад бино ҳеҷ аст. вобаста ба давру замон ки мо ба сохтмони биноҳои баландошона аллакай шурӯъ кардаем ва он биноҳои баландошона бояд на фақат дорои сурати зебо ва балки сирати зебо ҳам дошта бошанд. акнун сирати зебои худи ҳамон бино ё иншоот бошад. ин дар додани гармӣ, тоза кардани ҳаво ва барқи кашидани хатҳои барқ, об кориз аст. дар Тоҷикистон медонанд ки ҳамагӣ 93% кӯҳу ҳамагӣ 7% ҳамворӣ ҳаст. мо аллакай бояд аз додани ин шояд пешниҳод бошад, аз додани ҳамун заминҳои назди ҳавлигӣ бояд аллакай мо даст кашем. аҷоиботи кӯҳистони мо дар он аст ки ҳар як гӯшаи он як меъмории бузург аст худаш, худи табиати мо. ва сайёҳоне ки ба ин ҷо мебиёнд бо як чашми ҳайрат, бо як ҳиссиёти баланди ғурур ба кӯҳистони мо нигоҳ мекунанд. соли 2017 ман сафари хизматӣ ба аврупо рафту будам. дар тайёра 63 нафар сайёҳони амрикоӣ бо ман шуданд. ҳамроҳ суҳбат кардем, гуфтам чӣ таъссурот доредон? ҳамаш бо як забон, як ҳиссиёти ваҷҳи инсонӣ ки гуфтанд ки мо ҳақиқати ҳаёти кӯҳистони Тоҷикистони дида ҳайратманд мондем. мо беҳуда дигар давлатҳо мерафтем. аз соли оянда боз мо зиёдтар ба Тоҷикистон сафар мекунем, чунки худи оби кӯҳистон, манзараҳои кӯҳистон, табиати кӯҳистон, анъанаҳои мардумӣ, нони аз танӯрканда бо об таркара хӯрдани мо аз як ресторанам беҳтар гуфт. як америкоӣ ҳамин гапа гуфт. медонед, мо сайру сайёҳия ба Тоҷикистон аз ҳисоби барномаҳои давлатӣ зиёд кар истодем. яке аз даромадҳои асосии давлати мо
این سیر و سیاحت شدنش ممکن، چون که در شویتزاریا دولت کوهستان است، در آنجا 43% درآمد دولت حساب سیر و سیاحت است. وابسته به تعییناتشان میخواستم دانشجو با این مسئله روشنی اندازند. بیناها به کدام گروه ها جدا میشوند؟ باید بیناهای زمان امروزه دارای چی طلبات‌های معین باشند؟ ما باید نیاز اولی مردم را به نوبت گرفته هنگام بلایه‌کشی بیناهای بلندشانه استقامتی در نزد بیناهای بلندشانه برای دسترس بودن به اهالی تحریزی نمیدانیم مؤسسه‌های تا مکتبی، مؤسسه‌های تحصیلات میانه، اینچنین مرکزهای سلامتی و دیگر بنا و انشاءات‌ها را تحریزی نماییم که نیازی اولی مردم باشد و اینچنین هر یک بنا و انشاءات‌هایی که ما لایحه کشی نماییم به همه نمودی گروه اهالی دسترس باشد. من مقیم شهریار دانشجوی بخش چهارم دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمی محمد سیف‌الدین عاصمی. در تاجیکستان امروز بسیار بیناهای بلندشانه ساخته ایستاده شده‌اند. اساساً با طلبات همین بیناها چون طلبات اساسی برای بنا میباشه. طلبات اساسی طلبات میباشه که طلبات فونکسیونال هم بنا کدام وظیفه را اجرا میکند برای شهروندی یا که برای جمعیتی کدام وظیفه را اجرا میکنه. دویم طلبات این طلبات اقتصادی میباشد، باید کم خرج و با صفت اجرا شود. طلبات سوم باشد این طلبات معماری بده، باید از طرف معماری باید بعضی بیا با آدم ها با همین مشتری ها باید دلکش باشه، پسند باشه. و طلبات دیگر این طلبات تکنیکی می باشه که در حالت های صدمه با طلبات همین طلبات ها جوابگو باشه. مثلا در زلزله‌ناکی و حادثه‌ای که در طبیعت میشه باید با این طلبات ها جوابگو باشن. نفوذ و آبروی ساختمانچیان معماران در اساس آفریده های آنها با وجود می آید و البته لذت معمار همان وقتی است که آفریده های روی کاغذی او در عمل ساخته می شوند و مردم برای آن بهای بلند می دهد. در برنامه معمار اشتراک داشتند استادان و یک گروه دانشجویان دانشگاه تکنیکی تاجیکستان فاکولته ساختمان و معماری. برای یک صحبت پرمحتوا برای شما استادان و دانشجویان عزیز اظهار منتداری میکنیم. تماشابینان عزیز، وقتی به برنامه معمار جدا گردیده به اتمام رسید. برای شما سربلندی و خانوادگی تمنا میکنم.